салом бинандагони хабар-тиҷиб. Се сарбози ҷанги бузурги ватанӣ аз Тоҷикистон бо даъвати ҳукумати Русия дар тантанаҳои бахшида ба таҷлили 75-умин солгарди Иди Ғалаба дар Москав ширкат мекунанд. Дар ин бора раиси шӯрои собиқадорони Тоҷикистон Шавкат Мирзоев хабар додааст. Мирзо Багматов сокини Кӯлоб ва Шариф Ғафуров сокини Хуҷандро писаронашон Назар Ашуров зодаи шаҳри Турсунзода бошад, набираш дар сафар ба Русия ҳамроҳӣ мекарданд. Ёдорас мешавем, ки то имрӯз дар Тоҷикистон ҳамагӣ 184 кӯҳнасарбоз мондаанд. Пештар Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон бо ҳузури раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон дар маросими таҷлили Рӯзи Ғалаба дар шаҳри Москавро расман таъин кард. ҷиҳанте қабл Владимир Путин президенти Русия зимни ирсоли як даъватнома ҳамтои тоҷикашро барои ширкат дар маросими таҷлил аз 75-умин солгарди пирӯзии Иттиҳоди Шӯравӣ дар ҷанги бузурги ватанӣ 1941 ва 1945 хонда буд. Бино ба иттилои расмӣ, дар ин маросим нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон низ дар роҳпаймои тантанавӣ дар майдони Сурхи пойтахти Русия ширкат хоҳанд кард ва Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи Рӯзи Ғалаба ба собиқадорони ҷанги бузурги ватанӣ $57 хоҳад дод. 9 майи соли равон ба пирӯзии Иттиҳодии Шӯравӣ бар артиши нозии Олмон, ки дар таърихи ҷанги бузурги ватанӣ сабт шудааст, 75 сол пур мешавад. Дар ин ҷанге, ки қариб 4 сол идома дошт, беш аз 300 000 шаҳрванди Тоҷикистон ширкат карда 92 000 нафар барнагаштанд. Владимир Путин ба таҷлили Рӯзи Ғалаба як қатор сарони кишварҳо, аз ҷумла раиси ҷумҳурии Амрико Доналд Трампро низ даъват кардааст. Қаблан ёвари раиси ҷумҳурии Русия Юрий Ушаков гуфта буд, ки 17 президент иштирокашонро дар ин чорабинии пуршукӯҳ тасдиқ карданд. Хеле хуб, дӯстони азиз, ки мо ҷашн мегирем соли 75-умин соли пирӯзии СССР, Советский Союзро. ва шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? Ҳатман нависед. Бобои кӣ ҷанг карда буд? Бобои ман ҳам ҷанг карда буданд ва киҳо дар ҷанг иштирок карда буданд? Ҳатман нависед.